мақомоти милисияи ноҳияи масчоҳ нисбати ҳомидбек ахмедови сюнӯсола истиқоматкунандаи ноҳияи мазкур барои ғайри қонунӣ буридани дарахт парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд гумонбар шуда шаш дарахти сарсабзро бурида ба манфиати давлат 1920 сомонӣ зарар расонидааст ҳаракати харобиёвар нисбат ба олами набототу ҳайвонот ҷавобгарӣ дар пай дорад зеро аз таъсири чунин муносибат муҳити зист зарар ва амнияти экологӣ халалдор мешавад буридани шаш бехдарахт бе иҷозати мақомоти ваколатдор аз ҳамин гуна зараррасониҳост ки сокини ҷамоати деҳоти мастшоҳи ноҳияи мастшоҳ ахмедов ҳомидбек ҷумаевич соли таваллудаш 12 содир намуда ба дасти милитсия афтод ва нисбаташ бо дастраси талаботи моддаи дсчи кодекси ҷиноятӣ ғайриқонунӣ буридани дарахт парванда ҷиноятӣ оғоз гардид гумонбаршуда санаи н декабр ғайри қонунӣ бе иҷозатномаи бахши ҳифзи муҳитизисти ноҳия аз ҳудуди хоҷагии деҳқонии сарези ҷамоати деҳоти мазшоҳ дар шафатии роҳи нақлиётгар панҷ бехт дарахти садаи русӣ ва як бех дарахти тути дар ҳолати сабзишбударо бурида ба манфиати давлат ҳ сомонӣ зарар расонидааст дарахтони буридашуда гуногунандоза буда ба он мақсад аз бех бурида шуданд ки ба сифати ҳезум истифода шаванд бартарея додан ба манфиати шахсӣ аз ҷониби ҳомидбек ҷумаев оқибат ба қонуншиканӣ анҷомид сабзонидани ниҳоле ба ҳадди дарахт табиат ва муҳити зистро обод месозад ки метавонад ба инсон саломатӣ бахшад аз ин рӯ шаҳрвандонро зарур аст пеш аз табар задан ба танаи дарахт андеша кунанд